чуноне ки маълум аст, санаи 28 декабри соли 2023 паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ дар бораи самтҳои асосии фаъолияти хориҷӣ ва дохилии кишвар ироа гардид. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2023-ро барои Тоҷикистон бо вуҷуд доштани мушкилотҳои соҳа дар минтақа як соли бобарор арзёбӣ намуданд. Дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа пешравиҳои назаррас ба даст омада, маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар нисбат ба соли гузашта 8.3% зиёд гардида ва ба беш аз 130 миллиард сомонӣ расонида шуд. қисми даромади буҷети давлатӣ 102.5% таъмин гардида, давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои уҳдадориҳои хеш ба рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ намуданд. Дар ин давра дар 7 соли охир суръати рушди иқтисоди миллӣ ба ҳисоби миёна 7.5%-ро ташкил дода, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 1.5 баробар зиёд гардид. Дар натиҷаи амалисозии тадбирҳои зикргардида, сатҳи камбизоатӣ дар кишвар аз 29.5% соли 2017 то 21.2% дар соли 2023 коҳиш дода шуд. Бо мақсади идома додани ин раванд, ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон супориш дода шуд, ки дар 7 соли оянда сатҳи камбизоатӣ дар ҷумҳурӣ ба 10% поён оварда шавад. Бинобар ин, мо ҷавонони даврони истиқлол дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ намуда, барои пешрафту шукуфонии кишвари азизамон саҳми арзанда мегузорем.